ассалому алайкум дӯстони азиз. ман имрӯз ба рӯбоие сар задам ва аз ҳамин нуқта огоҳ шудам ки мо ки инсонҳо дар дунё зиндагӣ мекунем, дар бисёри мавридҳо онҳое ки дар гирду атрофи мо зиндагӣ мекунанд нодуруст қабул мекунем. яъне ба ҳолати аслиашон наметавонем қабул кунем. ҳолати аслии онҳоро омӯхта наметавонем. шояд сабаб ҳамин аст ки беҳуда, надониста, нафаҳмида аз баъзе шахсиятҳо рӯ мегардонем. ҳолон ки ҳамаи мо огоҳем ки дар дунё ҳар касе ки зиндагӣ мекунад ташвишу зиндагии худро дорад, нигарониҳои худро дорад. шоядам устод Лоиқ Шералӣ барои ҳамин гуфтанд: кайсир ба дарди гушнагӣ зор шавад, бедард куҷо шарики бемор шавад. бигзашта равад савора аз роҳ чу бод, аз ҳоли пиёда кай хабардор шавад. мо инсонҳоро мебояд дар баъзе ҳолатҳо таваққуф кунем ва ба якдигар бо чашми ақл, бо тафаккур, бо меҳрубонӣ назар кунем. ва ман боварӣ дорам он чизе ки ман ба шумо мехостам расонам, шумо дарк кард.